Чанд? 2300. Бозор чанд кеста? Ҷанг шид. Мардуме, ки видеои моро тамошо мекунем, бародарон, ноҳияи Файзобод, деҳаи Мискинобод, бозор имкон мекунем, тамошо кунед. 17 ноябр, имрӯз якшанбе, тамошо кунед, бародарон. Ҳазор раҳмат барои комментариҳои беҳтаритон. На ҳаво ав када, барф задае, чанқа задае, надиде, тамошо кунед, хинак кадаи бозор. Чапчакуро 700 мега, бо савдош як қишқори зуд шур сетаре 3,5 ҳазор шуд. Фарби, пули фарби чанд сумае? Бозор чанд сум шуд? Пул наомад, 4200 балай зурум. Чанд сол бошай? На санги Файзободай, бародаро, кара тамошо кун. Ака, суратгириш 5 сомон аст. Мегарда пула. Балай зур, калом биҳад. Чанд? Рави. Бикар. Одаморо сир мекунед. Гов бироварде. Наз ба пеши. И чи ай, бура канали ма ку. Ин чи тамом. Чанди гуфтестад? Иша? Юра 700. 700 гуфтеста, ака, савдо дорад. Яка чанд сум кай биза? Чанд? 600 кай надодем. Як 600 надодем. Яка тихири чанд кай? Як ҳафтсад. Ина савдош карда як ҳафта. Ина баракҳои хушрӯ фасон. 2,5 ҳазорӣ шуд мега. Эмхира на? Бозори чӣ кард? 2000 ро. 2000 кай. 3000. Дар як 3000. Не ё. Ихаҷ гам надорад. Як чӣ хароб. Сирка чанд? Сирка 2 8 2300. Бозор чанд кеста? Бозор ҳоли чӣ? Немира 2,5 када на? Немира. 33. Кадомаш? Ин бизов. На, бузора якними, 800, 900. Баро чӣ? Ё 2 сими. Ина барои сиёҳ чӣ? Ано бари якним. Молои дашт марзо акобира ина. Бизош бизои зу. Ами карта ту уша нашуда ки мара маса. Ина такара қатиами солоғи бабара 3800 сум савдо шид. Бара чакави. О, о. Баро чанд янака баро? Баро андар як 23. 23 барои зур, барои фарқ. Бозор чанд ка иста? Баро тоқа тоқа ё 23 кадеси. Та. Короче, ими чорта нар савдо шуда. Чанди? Асалиш аз 3,5 то 2,5 ай. Нарура чанд савдо кай? 1650. 1650 хушқоро а? 1800. Ира? Савдо шуда ҳамина. Фурӯхта шуда. 1800 гирифтем, сиёр 1650. Молои дашти марзо. 5000 хушқоро. Исбе? Е ки? 5000 меган хушқори зур. Хушқори фасон. Бозор чанд сум шикад? 46. Чанд? 45. 45 шикад бозор. Қушқор киҷои? Киҷои? Моли киҷои? Ай кадом тараф бошад? Деҳқонобод. Қулобод? Деҳқонобод. Қушқори фасон, а? Қора бера. Свеч зур қириқ. 12 000 мега ина. Ба ғизию чизаш худаш номаълум аст. Ой, мури хушрӯ. Чӯшам хушрӯ. На гусалаакш нарай. 17,5 ҳазор чандум гусалаша? Сеюм гусалаш не бова хушрӯ. Шир чанд қадр дорад? Ҳашт. Ҳашта? 6 литр шир дошта. Ҳа? Ҳа? 14 000 егар. Боса, бағизая? Чандум гусалаша? Якум гусалаш буда ина ғнаҷи. 14 000, 12 000 кайсанш бачаҳои Носиробод. 12 та, 11 та кайсан 12. Мега кайсан чанди. Ха. 20 000 шега. Бозори чӣ кард? Бозор 16 000 шикард. Қак ҷои? Қалайнаб? Мардуми Қалайнаб тамошо кунед. Худат умуман намехоҳад. Мебха. 12 000 меги хай бумишаят. Бозор чӣ кайсташ? Бозор даҳ. 16 000 гирифтам. Ина 10 000 га ина ғнаҷи фарбе. Ӯ шанс ма? Қачай на 12 000. Ҷанг шид. Ҷанг шид. Чанд сумаи? 15 000. Говои Зуҳайла. Фарби. Ина хои зот. Чанд сум гуфти рака? 13 000 ушам. 15 000 шид. 17,5 ҳазор мега қай бузвалай хушрӯ. Сайришам хушрӯ. Ой, бангакина. 8,5 ҳазор. Hey. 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 Hey.